бахшида ба рӯзи мавлоно ҷалолиддини балхӣ дар деҳаи вешаби ноҳияи айни осорхонаи ин орифи бузург мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. Намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ қаблан табрикоти раиси вилояти суғ раҷаббой аҳмадзода ва номаи шодбошии роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияро ба сами ҳозирин расониданд. қайд карда шуд, ки назми оламгир, афкору андешаи бунёдӣ ва фалсафаи инсондӯстонаи ин орифи бузург дар шарқу ғарб маъруф гашта, мардуми саросари олам осори ӯро меписанданд. мавлоно ҷалолиддини балхӣ масъалаҳои умдаи умумибашарӣ, фарҳанги инсондӯстӣ ва дигар паҳлӯҳои муҳими ҳаётро чунон дурандешонаву воқеъбинона тафсиру баён намудааст, ки имрӯз низ ҷавобгӯи ниёзу ормонҳои ҷаҳони муосир мебошанд. шахсияти мавлоно барои мардуми мо азиз аст ва мардуми мо ба мавлоно ҳам ба шахсияти мавлоно ҳам бисёр иродат доранд ва мавлоно ба пиндори аҳли таҳқиқ ин сояи шамси табризӣ аст. яъне мавлоно ҳамаи гуфтори худа фазилати ҳамсӯҳбатии шамс медонист. ҳамаи осори худ ва ҳамаи он хидматҳое ки барои башар мавлоно анҷом дод, ҳамаи ина мадюни суҳбати шамси табризӣ медонист. ва имрӯз воқеан дар рӯзгори парешонӣ имрӯз ки ҳар гуна инсоният воқеан ба мавлоно ба шамси табризӣ ниёз дорад ва умедворем ки аз сухани мавлоно ки имрӯз дар саросари олам густариш ёфтааст ва садои дили шамси табризӣ аст, ин сухани одамият аст, суханест ки инсонҳоро барои ба ҳамоӣ фаро мехонад. олимон ва устодони донишгоҳҳои кишвар дар бораи ҳаёту фаъолият ва осори пурғановати ин шоири хушбаён маълумот дода, зикр намуданд, ки саҳми мавлоно ҷалолиддини балхӣ дар рушди адабиёти тоҷик ва ҷаҳон, ташаккули худшиносии миллӣ ва аҳамияти мероси ӯ дар тарбияи насли наврас назаррас мебошад. дар дораи татбиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи нақша мо тасмим гирифта будем, ки дар назди оромгоҳи мавлоно шамсуддини табризӣ осорхонае таъсис диҳем, то ин ки дар ин осорхона манбаъҳои таърихӣ нисбати мавлоно ҷалолиддини румӣ ва ҳамчунин мавлоно шамси табризӣ дастрас гардад. ин ба он хотир аст, ки дар ин ҷо ҳам зоирин мебиёнд барои зиёрат ва ҳамчунин сайёҳон, то ки бархурдор бошанд аз таърихи ин орифони бузург. маврид ба зикр аст, ки дар деҳаи вешаби ноҳияи айнӣ мазоре ҳаст, ки бо номи марқади шамси табрезӣ маъруф буда, зиёратгоҳи сайёҳон аст ва сокинони ин деҳа ва дигар минтақаҳои кишвар ба ин мазор эътиқоди зиёд доранд. баъди ба истифода додани осорхонаи шамси табрезӣ бо иштироки сокинони деҳа, аз ҷумла хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 деҳа, чорабинии фарҳангии мавлавихонӣ баргузор шуд. хонандагон аз осори мавлоно ҷалолиддини балхӣ абёти дилнишинро қироат карда, хотири ҳозиринро болида намуданд.